дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалираҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон таъкид шудааст ки дар 5 соли оянда 1 миллион нафар шаҳрвандони кишвар бояд соҳибкасб гардонида шавад. Илова бар ин зарур аст ки сифати таҳсилот ва касбомӯзӣ дар муассисаҳои таълимӣ беҳтар карда, ихтисосу ҳунарҳое ки барои бозори меҳнат заруранд таъсис дода, ҷиҳати ба шуғл таъмин намудани сокинони мамлакат бахусус ҷавонон ва занону бонувон тадбирҳои қатъӣ андешида шавад. Филиали муассисаи таълимии калонсолони Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт асосан бо мақсади омода намудани кадрҳои коргарӣ аз ҳисоби Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ бунёд шуда, дар ин макони касбу ҳунаромӯзӣ тамоми шароитҳои зарурӣ муҳайё мебошад. Бино аз 2 ошёна ва таххона иборат буда, дар қисмати таххона ва ошёнаи якуми он кабинетҳои қаннодӣ, дузандагӣ, таомпазӣ, компютерӣ, кошонаи ҳусн, ҳаротӣ, занбурпарварӣ ва дигар синфхонаҳои таълимиву касбомӯзӣ амал карда истодааст. дар ин макони касбу ҳунар шумораи бештари касбомӯзонро асосан ҷавононе ташкил медиҳад, ки ягон шуғли расмӣ надошта, аз ҳисоби курсҳои барномавӣ, худмаблағгузор ва шаҳодатномакунии малакаи касбӣ соҳиби касбҳои талаботи бозори меҳнат шуда истоданд. аз рӯи ҳисоботи филиали маркази касбомӯзӣ дар ноҳияи Рашт то ҳамин давра курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзиши компютерӣ, дузандагӣ, қаннодӣ, кафшергарӣ ва занбурпарвариро аз ҳисоби курсҳои барномавӣ 21 гурӯҳ бо шумораи 300 нафар хатм карданд. дар ин давра тариқи курсҳои худмаблағгузор ва шаҳодатномакунии малакаи касбӣ 533 нафар аз рӯи ихтисосҳои гуногуни бозори меҳнат соҳиби касб шуда, шумораи зиёди онҳо бо ҷойи кори доимӣ дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ кору фаъолият доранд. шумораи касбомӯзон ҳамасола вобаста ба талаботи барномаҳои пешбинишуда афзуда истодааст. агар соли 2020 шумораи касбомӯзон ҳамагӣ 833 нафарро ташкил карда бошад, пас ин рақам дар соли 2021 қариб 1000 нафар расидааст, ки бештари касбомӯзонро асосан ҷавонон ва занону духтарон ташкил медиҳанд.